ман Али Акбар дар соли 2018 яке аз блогерони бо муваффақияти Тоҷикистон ҳастам ки шоҳҷоиза аз YouTube бар ман сазовор гашт. Ин шоҳҷоиза танҳо нафароне соҳиб мешаванд ки дар каналашон 100 000 обуначӣ доранд. ин ҷоиза танҳо аз ман нест, балки аз ҳамаи мову шумо аст. ҳозир мо дар бораи ана ҳамин шоҳҷоиза аз YouTube барои шумо маълумот медиҳем. соҳиби ана ҳамин ҷоиза шудам.